دوستان عزیز، مسئله پنجم ایمو 2024. در این مسئله گفته شده است که در تاچه 2024-2023 2022 تا مونستر پنهان شده است. ما میدونیم که قطار یکم و قطار آخران خالی است و هر یک قطار دیگر تنها یک تا مونستر دارند. در ستون ها باشد مکسیموم یک تا مونستر می باشد. برای چی؟ برای که 2022 تا مونستر و 2023 ستون داریم، یک تا ستون خالی است در اونجا. انا اکنون توربو بازی میکنه. چخه بازی میکنه؟ ای دلخو клетка یکم قطار سر میکنه و با همسایه клетка رفتن میگیره. میخواه اگر که مونستر قطیفون اخره با 2024 قطار بیایم بازی را میبره. اگر یگان مونستر قطیفو بخوره یکم کوششش تمام میشه. باید که ایسر قطار یگان клетка را انتخاب کرده ایسر آمدن سر کنه. باز معلوم است که توربو میتونه بر بگرده برش. مثلا پایان بیایه با بالا بروا میخواد طرف دست راست بگرده. سوال چنین است: минимальный количество кушишҳои турборо ёфтан дар кор ки дар ҳамин бозӣ ғолиб меояд. чанд кушиш қатӣ ғолиб меояд? ай ҳамада қимати хурдтарин. масалан як кушиш қатӣ ғолиб омада наметавонад. барои чӣ? барое ки дилхо клеткара масалан сар кунад, поён биёяд, дар инҷа метавонад монстр бошад. барое ки ӯ намедонад дар куҷои монстр. бо дар ёдиш мегирад ки масалан дутада исбот мекунем ки дутадам наметавонад. масалан ай дилхоҷо агар турбо сар кард ҳараката, масалан ай инҷа сар кард, поён омад, дид дар инҷа чи монстра. якум кушишиш тамом шуд. бин бора ягон ҷои дига сар бикунад. агар и якум қатор уже бехатаре, барое ки монстр як қатор дар якта монстр метавонад боша. масалан тарафи дасти рост бигарда бо поён биёяд, дар инҷа метавонад монстр бошад. ё ки агар и хеле биёяд бага ки ба поёни и монстри якумгӣ бармегардам, бо дар инҷа монстр метавонад бошад. барои ҳамин ду кушиш имконият надорад. ана акнун дӯстони азиз, значит n калони баробари 3. агар n баробари 3 да мо стратегия биёбем, масъала ҳал мешавад. мегӯем ки минимальни кушишҳо 3 та метавонад бошад. стратегия барои n баробари 3 стратегия ман ҳамин хелае ки турбо метавонад чӣ хеле ки мо медонем ай шарти масъала ай дилхо якум клетка метавонад ҳараката сар кунад. масалан ман мегӯям ҳамин клетка сар мекунад. якум коре ки бояд бикунад ҳама вақт биёяд ки монстри якум қатор дар куҷо аст. якум кушиша дар ҳамин сарф кунад. як та поён биёяд. агар ки монстр набошад тарафи дасти чап бигардад. масалан дар ҳамин ҷо ягон ҷо монстр да якум кушиш барҳам хӯрд. агар ки монстр ай дуюм сутун то 2022 сутун набошад, ҳамин стратегия кор мекунад. меояд поён тарафи дасти чап мегардад, монстра дид. кушиши дуюмша ай як клеткаи бологӣ, як клетка тарафи рост ай инҷа сар мекунад. поён меояд. поён бехатар аст, барое ки дар як қатор фақат якта монстр метавонад бошад. як дақиқа поён меояд. агар ки дар инҷа монстр бошад, дуюм кушишиш тамом шуд, сеюм кушиша
چیکار میکنم؟ ای باری یکم монстр ай тарафи дасти чапш сар мекунад, поён меояд. поён бехатар, бояд ага поёнам бехатар, тарафи дасти рост мегардад бехатар, барое ки монстра уҷо медонад ки дар ин тараф аст. бояд хати меояд то поёна, масъала ҳал мешавад. 3 кушишда тамом шуд. ана ку проблема чие? вақте ки масалан ба ҳаминҷа сар кунем гуфтем, поён омад монстр бошад, ба чӣ кор мекунам? агар ки димиш сар кунам, якта поён биёяд бехатар, якта ига поён биёяд, иҷа монстр биёяд, чӣ кор мекунам? иҷа сар кунам, якта поён биёяд, якта ига поён биёяд, якта ига поён биёяд, таи миён буга, иҷа монстр. сетада наметавонам. барои ҳамин бояд мо ягон стратегияи хуб фикр кунем ки дар 3 кушиш ғолиб биёем. хай бием влог мегирем, монстр инҷадай. вақте ки иҷа сар кард, якум кушиш барҳам хӯрд. дуюм кушиш ай бари ҳамин сар мекунам, поён меояд якта. стратегияи ман меояд ки поён меояд, поёнишда метарсам мумкин дар иҷа монстр боша мега, барои ҳамин тарафи дасти рост мегардаву некӯл намедонам, якта поён меояд. бояд дасти рост мегардад, ба якта поён меояд. мақсад ҳамин крестуда кушиш мекунад бигрезад. дасти рост мегардад, поён меояд. дасти рост мегирезад, поён меояд. дасти рост мегирезад, поён меояд. ба ҳамин хел поён меояд. барое ки 2022 монстра якта, агар ҳамин хотқати ягон раште ягонта монстр набарояд, ҳамин хотқати метавонад то ба охира бирасад. барои чӣ? барое ки мо гуфтесем 2022 монстра якта охиронгии сутун бе монстр мемонад. як ана акнун проблема вақте ки ҳамин стратегияе ки мо омадем монстра да масалан ёем ки дар ин хели ҷо, ёем ки дар ин хели поёнгиш масалан. ин ҳолатда чӣ кор мекунам? ин ҳолатда масалан омад, тарафи дасти рост гашт, монстр хӯрдаш, натавонист. ҳар кушиш дуюмиш бефоида шуд. кушиш сеюмда уже медонад ки ра бехатар, то иҷара поён меояд. вақте ки то бари ҳамира расид, тарафи дасти ростда медонад ки монстр чап мегардад, то монстри якума таъин шавад. барои чӣ? ин бехатар, барое ки медонад монстр дар ин қатор нест дига, аз таги монстри якумда монстр нест. поён меояд, сеюм кушишда мерасад. ана акнун агар ки масалан тарафи дасти рост гашт, поёнем да монстр боша, чӣ кор мекунам? боз да ёдиш мегирам, ҳамин хел меояд то ирара, то клеткаи бологира, баъд поён мефурояд, барое ки таги барашта монстра да ёдиш гирифтагиай, да дуюм ход, сеюм ход ай бараш меояд, тарафи дасти рост мегардад, ҳамин хел ба поёнам меояд. масъала ҳал мешавад. дар ҳолати агар ки тарафи дасти ростам боша, масалан монстр дар иҷа боша, ҳамин стратегия кор мекунад. поён меояд, симметрично ҳамин кори гуфтагимона мекунем. ана ку ҳама ҷои асосӣ математически ҳамин чизро навиштан дар кор аст. математически чӣ хел менависем? масалан мегӯем ки ай клеткаи як сар мекунад, то клеткаи 2023 меояд.
Hali аккумулят. Aknun megem agar ki monster da d ay d to monster to d 2022 ягон хонача боша раша чӣ хел мекуна якум кушиш дим кушиша мегира ай чанд сар мекуна масалан да ягон д и боша дим кушиша сар мекуна ай як и ҷамъи як клетка тарафи рост баъди д и ҷамъи як меояд баъди се и ҷамъи як тагиш агар да иҷа монстр боша кушиш барҳам мехӯрад агар набоша бо обратно д и меояд се и меояд баъд ҳамин хел то 2024 ира мерасад. Агар ки монстр боша тогда идофаи худша ай як и тари як сар мекунад баъд и тари яка меояд барое ки да бараш монстрай д да монстрай ана яктага поин меояд се и тари як мо гуфтем ки ҳолати агар ки монстр бошад да сеюм я давуҷай значит обратно се и меояд баъд ҳамин роҳати 2024 ҳолати дуюм вақте ки монстр да хоначаи д1 ё ки д 2023 да боша дуюм кушишаш д ай як д сар мекунад д механба баъд д3 мерава якта тарафи рост мерава баъд поён д4 се мерава ҳамин хел меояд якта бо дасти рост се4 баъд 4 ва ғайраҳо то ира меояд. агар ки да и монстр боша чӣ хеле ки мефаҳмидем и монстр боша хоти сеюмша агар да иҷа монстр боша масалан ин хел омадак иҷа монстр боша хоти чорумша мегирад ҳамин хел меояд тарафи дасти рост поён нарафта поён меяд тарафи дасти рост масъала ҳал мешавад. дӯстони азиз яке масъалаи дуюми аимо буд. ягон савол бошад дар комментария нависед. Ташаккур барои диққататон.